салом алейкум дӯстони азиз. Инак дар Фаберлик аллакай каталоги нав оғоз мешавад. Метавонед ки бидроед дар муддати кӯтоҳ соҳиби маошҳои калон шавед. Марҷона директори Фаберликай оиди кӯшт муро ҳамаша мефаҳмонад. Туҳфаҳо, розыгришҳо доранд дар группаҳошон. Ҳамкорӣ кунед қати Марҷона пушаймон намешавед. Хеле ки медонед Фаберлик яке аз аввалин, беҳтарин ва фаъолтарин ширкатае ки занои тоҷика соҳиби пул кард. Марҳамат, ҳамкорӣ кунед ва фоидаро Салому бинед. алейкум тамошобинони азиз, ана имрӯз беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубона мекунем ки боз як орзуи ман амалӣ гашт. Боз пули як хонаи дигар ман кор кардам аз компанияи Фаберлик. Валлоҳи ягон ҷои гапи ноҷош нест. Бовар кунед духтарои азиз, ман ягон ҷода кор намекунам ғайр аз компанияи Фаберлик. Беҳисоб шукр мекунам. Ана ҳамин пулора ман дар муҳлати 6 моҳ кор кардагим духтаро. 6 моҳ дар муҳлати 1.5 сол зиёда аз 15 миллион ман аз компанияи Фаберлик кор кардагим. Ҳамаш дар дасти худона. Сами главни сабр, тоқат ва желания. Желаниям роли муҳима бозӣ мекунад. хоҳиш, яъне хоҳиши кор кардан дошта бошен, шумо ба ҳама орзуҳотон мерасед. барои мо дар зиндагӣ аз ҳама мотиватсияи калон фарзандони мо ҳаст. Фарзандоне ки мо аз тамошобино ҳамин манзараҳо шавад, значит бифаҳмем ки ман хона баромадаистам. лой о ин манзараҳои кӯчаи моай. хеле ки гуфтам инҷа да об гузарондан будан, баъди экскаватор кандан аҳволам хеле шид. биё бигӣ таксиё даже намебиям, лоя намефурашона омадан. ана дӯстони азиз, ман бояд корвон барам яда чи багирам, лимонам хеле чизако, баъдан хона барам бо алиш кунам либосамо. ман чемодан и дафъ намебарам, имрӯз пайло дорам, барои ки чемодани ман да Москвай. вай дафъа ман ҳамақа бори бисёр доштам ки бор қати сумкаи соҳибош будагда. баъд чемодани ман анҷа временно беста. я вернусь. миём чемоданам мегирам. ана ҳозир ман сумкаи Фарухам мебарам метамша. карати пешина айро овардам. аз чемодани худ ман мегирам. хайра таксиёи мо ҳастам ба фикрам. ҳамаи қарӯз офтоб 18 градус гармӣ ва имена ҳамин рӯз рафтани ман бояд хеле борон шава ки хосият последни момент да бозор биёяд. я 2 соат мондани самолёт да бозор да ёдаш бираса. я сумка ма яҷо мегирим, я сумка ма яҷо, ман намедонам ба ман чира фаромӯш мекунам. даромадгоҳи як мадада коране ки ман 6 даромадистам, намедонам барои чӣ. корвон зурда ки найха маҳкам кадай ва пише борон намезанае. пеши ҷоя чӣ хеле лой безеб буд. зурай ҳами ҷиҳаташ беҳад нағз ки наха навеси калон. садаводи тоҷикӣ, садавода корвони тоҷикӣ веганира садаводи тоҷикишда беҳтарин таваққои чӯбӣ. дӯстони азиз, ман ин видеоро ман дар кафеи аэропорт монтаж кардам. музикаи аҳамият натен. иҷа пешай боз москваравӣ ман ядачи шиносомда гирифтам. паплин заказ карда будан, паплин гирифтамшон. не хеле хатараки ошта розовый гирам гуфтам, ё ки бо савза гирифтам. бо дорем биремина моҳӣ гирифтам. моҳӣ ҳам хеле нағз медида. моҳича гуфт, ай ҳама майдаш ҳамин буд, ҳамира гирифтам. баъдан бо чӣ гирифтам? зира, барои дӯсти наздикам зира гирифтам. зира дар Кораеков мада намедонам таъриф кард. зираи Зураеков ҳамира гирифтам. баъдан лимон буд, барои дӯсти дигам лимон дар кор буд, лимон гирифтам. 2 пакет да гирифтам. намедонам рост чанд килоя, ҳар касе ояда чантаи раса бехафагӣ. нон гирифтам.
باور میکنیم سومکای ما پرینون شده. این دفعه من вообще بار ندارم قریب کیس سومکای فروخه، اما سومکای فروخه برده استم دفعه آورده بودم. شاید چمدانی خودم باشه در خانه شهنازه بونوه. انا خیلی پاکت را گرفتم نخدو در ماشین پر کردم. خلاصه دوستان عزیز کودک چودک بردم در بیبی سپاریدم، یعنی که بیبی را آوردم قطع کودک چودک موندم دیل پر. انا دو فوتیو را گرفتیم و راه برآمدیم. انا که هر چی تستر برسیم تستر کاری ما تمام شود در دوام یه هفته و ما برگردم بعد شنبه، چون که در اینجا بهت بسیار کار دارم. انا اینترنت مگزینی تازه یگان دقیقه بیکاری برای مرا نمیمونه، فقط کار. زمین گل بیکاره باران اگر ببارد، زمین گل بیکارد، پرنده ها بخوانن سرودی سبز زارا، پرنده ها بخوانن سرودی سبز زارا. آسمان آسمان ستاره ها 120 ما عزم سفر کردیم مادر بگیریم. ای مادر جان منای گریه تو چیست؟ بعد از سر من بچه دوستداری تو کیست؟ باران اگر ببارد زمین گل بیکارد، باران اگر ببارد زمین گل بیکارد، پرنده ها بخوانن سرودی سبز زارا، پرنده ها بخوانن سرودی سبز زارا، پرنده ها بخوانن سرودی